фарзандони муҳоҷирон аз иҷа пас ба Русия роҳ дода нашаванд. Шумо то 10 сентябр муҳлат доред ки бегузаштани границаро биред документ кунед. Дар бораи чизе ки мо гап назадем, значи дар ӯ бора ягон информатсия нест. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк гузорен, бо диққат гӯш кунед. хоб нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон пересикат кунед, шофёрои бо таҷриба ва ширкати арзон номерошон мебарояд занг зада аз номи мо муроҷиат кунед. ба Русия ворид шудани фарзандони муҳоҷирони меҳнатиро манъ мекунанд. вакилони рус ба Думаи давлатии Русия лоиҳаи қонуни наверо пешниҳод намуданд ки бидуни асосҳои қонунӣ ба қаламрави Федератсияи Русия ворид шудани фарзандони ноболиғи муҳоҷирони меҳнатӣ манъ карда мешавад. дар ин хусус расонаҳои русӣ хабар доданд, яъне ки вакилони Федератсияи Русия ба Думаи давлатӣ пешниҳод карданд ки фарзандони муҳоҷирон аз иҷа пас ба Русия роҳ дода нашаванд. мақсад аз маҳдуд намудани вуруди фарзандони муҳоҷирони меҳнатӣ ба Русия, пешгирӣ намудани ҳар гуна қонуншиканиҳо аз ҷониби ноболиғон ва ҷалби онҳо бо корҳои вазнин гуфта мешавад. муаллифони лоиҳа мегӯянд ки дар аксари ҳолатҳо фарзандони навраси муҳоҷирони меҳнатӣ бо баҳонаи таҳсил ба Русия омада қоидаи вурудро вайрон мекунанд ва ба ҷои хондан кор меҷӯянд. яъне ки вакилони Думаи Русия ҳамеша сабаб донистанд ки фарзандони ноболиғ гуфта мисол 16-17 солаам дар назар доранд, тоқа кӯдакҳои 4-5 солара не. фарзандони ноболиғ ба баҳонаи хондан вориди Россия мешаванд ва кору фаъолият мекунанд. ин чиз ки иҷозат нест ва ҳамира яке аз сабабҳо гуфтанд барои манъ кардани кӯдакҳо ноболиғо ба Русия даромаданд. мувофиқи қонуни нав, минбаъд фарзандони муҳоҷирони меҳнатӣ танҳо бо мақсади таҳсил, табобат ба ин ҷо роҳ дода мешаванд. яъне ки дар ҳақиқат агар таҳсил карданӣ бошанд, мемонандшон вориди Россия шаванд ва ё ки агар ба нияти табобат ба Русия ворид шиданӣ бошанд, атак дигар иҷозат наметиҳанд. комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ягон нафари шумода ҳиҷома ё доруҳои гиёҳӣ дар кор боша, видеоро тамошо кунед, заказ кунед. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан боварӣ надоред. худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. бурҳон шоев нависонда. ассалому алайкум акаи Сорбон. яка писар ба хизмат даъват мешава мегӯянд. қонуни нав биромада. амира камтарак мефаҳмонди. яка писар ба хизмат даъват намешава ва ягон намуд қонуни нав баромадагӣ нестаед. тағйироти иловаҳо шидагӣ нестаед. як нафари дигар нависонда. салом акаи Сорбон. дар Федератсияи Русия ҳозир документ надорам. метавонам граница бигзарам. чикор кунам? шумо то 10 сентябр муҳлат доред ки бегузаштани границаро биред документ кунед, яъне проблемаҳотона буд кунед. ӯ қа вақти мондагӣ нестай, ба депорткунӣ сар мешавад. ашраф нависонда. салом акаи Сорбон. мегуфтӣ ки ба праваи тоҷикӣ ман метавонам дар Россия кор кунам ё ки не? мутаассифона наметавонед. бо ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ кор кардан иҷозат нест. барои гаштани худтон боша агар берун аз кор иҷозат ҳастад. як нафари дигар нависонда. салом акаи Сорбон. мегуфтем ки дар мактабҳои Россия ҳозир кӯдакҳоро қабул мекунанд, тоҷикҳоро ба хондан. имтиҳон мегиранд аз фарзандони муҳоҷирон барои донистани забони русӣ. агар ки надонанд, мутаассифона қабул намекунанд. як нафари дигар нависонда. салом акаи Сорбон. синни соли даъваткунӣ ба хизмат боло бурдиянд мегӯянд. ҳамин гап рост боша ё ки не? не, рост нестай. тағйирот шидагӣ нест, чихеле ки мо гуфтем. як нафари дигар нависонда. салом акаи Сорбон. мегӯянд границаҳо моҳи дигар маҳкам мешавад. чӣ фикр дорӣ худат? границаҳо маҳкам намешавад. мардум агар мегӯянд шагӯш кунӣ, ба ин рӯзҳо бисёр гапҳо мегӯянд. ба ҳамин хотир чизе ки официалӣ нашр мешавад, чизе ки қонунӣ мешавад, баъд мо дар борааш видео мекунем, мефаҳмонем. дар бораи чизе ки мо гап назадем, значи дар ӯ бора ягон информатсия нестад. як нафари дигар нависонда. салом акаи Сорбон. хизмати алтернативӣ ҳозир боша ё ки не? ман мехоҳам хизмат кунам. бале, хизмати алтернативӣ ҳастад. шумо метавонед бирен номнавис кунед. агар ки шуморо қабул кардан, мерен як моҳ хизмат мекунед, билети ҳарбира мегиред.
як нафари дигар нависонда: салом акаи Соромон, ман худам дар Россияем, оилаам кӯдакам қатъӣ метавона Россия биёяд, чикор кунам? бале метавона. Шумо ҳамин қадар ки давернус рӯй мекунед барои фарзандтон, яъне иҷозатнома рӯй мекунед, чунки бедавернус худсарона мумкин нест ки бигира граница бубурӯяд. зинда ва сарбаланд бошем бародарони азиз. савол бошад бинависонед. то видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад. renderforce.com